Хонаи 100 000 доллара, ҳафта мошин да бозӣ. This the sh, well, I got it at the kitty litter. If my brother need a dollar, he gon' get a tenner. Yeshua of Nazareth was not a penny pincher. 400 дона приз ва 120 сомон ё ки 1000 рубл то соҳиби наи мошино мешавад. Бардоз ҳафта мошин, 400 дона приз, нархи як дона билет 1000 рубл ё ки 120 сомон. Ҳозир буду рисковать, ки охири билетай финал бозӣ. Don Vito in the club. Тапит ранги краш. Да бити типи трап. Да контр кадем раш. Каша мехо. Кадом шахсиятое ки ҳозир билет мегиранд, номи билетча хона мемонад, любой мошина бизана, шернар, номи билетча агар хона боша, болои мошин 500 ҳазор дига қабул мекунад. Ина, марҳамат, бигирен, шернар, 500 ҳазор дига подарка. Любой мошина бизан, номи билетат хона боша, 500 ҳазор рубл дига подарка. Ҳозир марҳамат, ки охири билета стоп мешавад.